бародарои азиз ва гиромӣ, як навори равон кардан аз ба номи сулаймони форс аю сулаймони намедонам форсия ки эрод гирифтааст ки ҳоҷи мирзо гуфтааст ки касе ки аскарӣ намеравад, хизмати ҳарбида намеравад, онҳоро ҳақорат кунед ва ҳамун навора гузоштааст. баъдан як навори дигар гузоштааст ки як нафара дар байни шаҳр мақсад қапоқап доранд, бояд баранаш. аввалан бародарои азиз, ман нагуфтам ки ҳақорат кунем. ман гуфтам ки дар ҳамун комментарияҳое ки нафарҳое ки рафта ҳамин бачаҳоро мақсад ай шаҳрай, ай хонаай, ай дастҳошон кашида миёранд ки бирен дар ватантон, яъне дар мулктон хизмат кунем, мардум дар комментария ҳаминҳоро ҳақорат мекунанд. ман гуфтам ки инҳоро ҳақорат накунед, яъне дар комментария ҳақорат инҳоро накунед. ҳақорат шумо бояд акс бошад, яъне ҳамон нафарҳое ки аз хизмат мегрезанд бояд ин ҳақорат ба онҳо нисбат дода шавад. мо то имрӯз намегем касеро ки касеро ҳақорат кун. ин ҳақорат кардан кори шумо аст ки пайғамбар сибобул муслим фусуқун ва қитолу куфр мегӯяд. як нафари мусалмонро ҳақорат кардӣ, ту фосиқӣ. агар туро ба қатл расонӣ, ту кофирӣ. барои ин ҳақорат кардан кори шумо аст ки аз ҳамон намедонам дар куҷое ҳастем нестем, аз ҳамонҷа истодаву баъд муҳокима мекунену баъд мулоҳиза мекунену баъд мисол муқоиса мекунену баъд гӯё ки аки дигар ҳама дар дасти шумо ҳаён, ҳамаи масъалаҳои дохилаву беруна дар дасти шумо боша ҳал шуд. гӯё ки ба фикри худтон, гӯё мардум шуморо гӯш мекунаву ё мардум ба гуфтаи шумо мекунад. ва ин хаёли шумо ҳам як хаёли ботил аст. вале боз ман барои тамоми ҷавонони ин ватан муроҷиатам ҳамин аст. бародарои азиз, вақте мо даъво мекунем, мо мусалмонем. дӯст доштани ватан, бародарои азиз, ин гуноҳ нест. дӯст доштани ватан гуноҳ нест. дӯст доштани миллат гуноҳ нест. дӯст доштани зотгоҳи худот гуноҳ нест. агар гуноҳ мешид, ҳамун пайғамбари нозанин аз Макка вақте ҷудо мешуд, бубинем ки бо як дили ғамдор ба тарафи зотгоҳи худаш гуфт ки ман бо ту паноҳ ба худо намекунам, яъне зуд аст ки боз ба ту бозгашт дорум. барои ҳамин бародаро, ин нафарҳое ки шуморо мегӯянд хизмат нарен, хизмат накунен, шуморо уҷа мезананд, шуморо уҷа мекушанд, ба валлоҳи қасам мехӯрам ки инҳо ғами шуморо намехӯранд. инҳоро ҳадафшон дигар чиз аст. мақсад инҳо дигар чиз аст. ин ғамхорӣ нест бародаро. ғамхорӣ ҳамин аст ки бояд имрӯз ки дунё худаш дар як ҳолати бисёр ҳассос қарор дорад. ҳар лаҳза имкон дорад ки дар ҳар як давлат як даргирӣ шавад. ҳар як давлат бояд мулки худша муҳофизат кунад, мулки худша дӯст бидорад. ҳамин вақте ки ҷангҳои ҳамин дар киноҳо бинем, ҷангҳое ки мисол ҳамин немис бигем, ҳамун германия вақте ба ҳамин ҳукумати советӣ ҳуҷум кард, дидем ки ҳамун партизанҳо ҳама мусафедо буданд. мардакои калонсон ҳама дар ҷангалҳо хобу, лекин ба дасти ҳамонҳо ҳатто бин як мамлакати бузурги германияро шикаст буданд ки ин омодагие ки онҳо доштанд ҳукумати советӣ надошт. лекин дӯстдорӣ ки буд, садоқат ки буд, муҳаббат ки буд, ҳамун давлатҳоро шикастанд. мо ҳам иншоаллоҳ бародарои азиз бояд дар ҳамун садоқата, ҳамун муҳаббата дар ҳамин ватани худмон дошта бошем. бояд ватанонро обод кунем. дар инҷа падарои мо ҳай, дар инҷа модарои мо ҳай, дар инҷа хоҳарои мо ҳай. шумо намебинед аҳвола вақте ки ҳамин худои накарда агар як мулки бегона инҷа ворид шавад, дигар на хоҳари ҳалол мемонад, на модари ҳалол мемонад, на мулки обод мемонад, ҳаматон дигар саргарчаву ҳар ҷо дигар дарбадар мешин. дигар ин мулк, ин мардума ҷамъ карда намешавад бародаро. якам тарак истодаву фикр кунед. ман мақсадам ҳамин буд ки шумо нагрезене, худотон яхира дар вақте ҳам қапидан ба мурда мепартоед. шумо ҷавонмардед. барои чӣ дар ҳадис омадааст инна аллоҳа ғайюр юҳиббул ғайра? худованд худаш ғайрат дорад, ба ғайратҳоро дӯст медорад. бори дигар мегӯям додарои азиз, шумо
аз хизмати ватантон нагрезед. бинозир баъзе қонунҳо қоидаҳо ҳаст ки одами хизмат накуна мақсад дар ягон корхона қабулш намекунанд. айб нест ки мақсад тина миёй ягон корхона чӣ вақт хизмат накардай. абачо як мактаби мардонагиай. матрана намегум ки уҷа ту доим шикамат серай вақтат хушай. ӯ ҳамин хел як мактабе бародаро. мо ҳам гирифта мондем, мо ҳам ташна мондем, мо ҳам шата хӯрдем. яки ин маъноиро надорад бародари азиз. ҳамон байни худ монаю коро. ҳамон байни ҳамон бачаҳое ки дар ҳар хел бачае. бачае ҳаст ки оилада тарбияш дигарай, бачае ҳаст ки оилада тарбияш дигарай. ҳамон бетарбияш дар ҳамонҷо ҳам бетарбияй. дар ҳамонҷо ҳам мисол ҳамара озору ғам метад. барои ин ман ном намегирам, лекин ман хеле нафарҳои зиёда медонам ки алҳамдулилла тавфиқшон ихлосшон ҳамин нафарҳое ки айдур истодаву ҳамонҳоро эрод мегиранд. яъне гӯё ки дар онҷо вақте намоз нест, рӯза нест, яъне унҳо гӯё ҳеҷ кадомаш мусалмон нест. ай ҳаминҳо дар бовар ки ихлосу муҳаббати ҳамонҳо ба дин зиёда. дар ҳамин мақомотҳои мо ҳам бародарои азиз бачаҳои намозхоне аст ба номи худо. худоҷӯ ва худотарсе ҳаст ки инами баъзе одамое ки берун ай мақомотанд ё намтари эрод мегиранд, ними ҳамёра ихлосу муҳаббат надоранд. барои тари санг назанед, беҳуда нагед. гуфте ҳамун шоиро муҳаммад дидаву мусо шунидан кай бояд монанди дидан. қуръон мега фаъту бурҳонакум ин кунтум содиқин. ку ҳуҷҷатта биёр агар ту ростгӯ бошӣ. кадоми ҳамун ҳар як нафари ҳамура чи ай калонош то поёнош ҳамаш мегам мо алҳамдулилла мусулмонем. лекин шарт нест намози мехондагиша барои ту навор кунад нишонтаки на бибин ту кие ки барои ту мақсад навор мекунад ё барои ту мисол ибодатша нишон медиҳад. кас намедонад дар ин баҳри амиқ сангреза қадр дорад ё ақиқ. ки медонад дар инҷо қадри ки бисёр аст.